Assalomu alaykum tамошобинони арҷуманд. Нашри навбатии барномаи милиция хабар медиҳад, ба шумо оиди муҳимтарин самтҳои фаъолияти милисияи суғд, хусусан ошкориёбии ҷиноят давоми рӯзҳои охир маълумот медиҳад. Дар урфият дуруст мегӯянд, ки вақте бадиро ҷазо намедиҳанд, аниқтараш ҷинояткор беҷазо мемонад ва содиршавии ҷинояти нав мусоидат мекунад. Имрӯз дар барнома тамошо кунед. Дар Исфара ҷавонзан шавҳарашро бо корд захмӣ намуд. Иҷорадиҳии манзил барои амалҳои шаҳвонӣ ҷиноят аст. Ҷиноят муқобили саломатӣ, боздошти фурӯшандагони заҳри мор. Дар панҷакӣ дуздӣ дар бонк ошкор гардид. کشاورزی کوکنور پرور دستگیر شد. شهر این و دیگر خبرگزاری‌ها در برنامه ملیتیا خبر می‌دهد.